дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат дар ноҳияи шаҳри нав аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ чандин корхонаҳои хурду миёна ба фаъолият шурӯъ намуданд, ки имрӯз ҳамаи он бо истеҳсоли маҳсулоти ватании худ бозорҳои кишвар ва берунро таъмин менамоянд. фаъолияти мунтазам ва пурсамари корхонаҳои истеҳсолӣ ба ғанигардонии буҷаи мамлакат ва ташкили ҷойҳои нави корӣ мусоидат менамояд. дар ноҳияи шаҳри нав ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди шараф, корхонаи коркарди шир, сангреза, консервбарорӣ, дару треза ва ғайраҳо ки ба истеҳсолот машғуланд, фаъолияти худро беҳтар намуда имкон пайдо карданд ки чандин нафарро бо ҷойи корӣ таъмин намуда истеҳсолиро зиёд намоянд. муддати чанд сол аст ки дар ҳамин ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди сафо бо коид ба коркарди шир кор ва фаъолият карда истодем. корхонаи мо аз соли 2011 ин ҷониб барои коркарди шир истеҳсол кардани ҳар маҳсулотҳо тайёр аст. дар корхонаи мо зиёда аз 11-12 намуди маҳсулотҳо коркар карда мешавад. аз он ҷумла кефири мевагӣ, сметана, қаймоқ, дуғоб, творог. дар ин корхонаи мо ширро мо аз хоҷагиҳои маҳаллӣ қабул карда ва кори онҳоро осон мекунем. дар ин корхона зиёда аз 4-5 нафар зан кор мекунанд ки рӯзи зиндагии онҳо ҳам аз ҳисоби ҳамин корхона гузашта истодааст. миннатдории худамонро ба сарвари миллат ба ҷаноби олӣ менамоем ки чунин корхонаҳо боз дар дигар ҷоҳо бисёр шуда сафи чунин корагарони занҳо боз рафта дар ҳамон ҷо кор кунанду кори фаъолияти худашонро гузаронанд ва рӯзгори хонаашонро баранд. бояд гуфт ки барои сазовор пешбоз гирифтани ҷашнҳои миллии мамлакат аз ҷумла 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав боз чандин корхонаҳои истеҳсолӣ ба нақша гирифта шуда, айни ҳол корҳои сохтмонӣ муташаккилона ҷараён дорад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ пайваста чораҷӯӣ мекунад. вобаста ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав ҳамагӣ 405 иншоотҳои ҷашнӣ ба қайд гирифта шуда 229 адади он мавриди баҳрабардории сокинон қарор гирифт. иншоотҳое ки имрӯз мавриди истифода қарор доранд аз қабили бунгоҳҳои тиббӣ, муассисаҳои таълимии ибтидоӣ, марказҳои савдо, нуқтаҳои шусушии нақлиёт мебошанд. дар шароити рақобати шадиди бозорӣ соҳибкоронро зарур аст ки тавассути ташаккул додани саноати миллии рақобатпазиру самаранок, навсозии техникиву технологии корхонаҳои саноатӣ, фароҳам овардани шароити мусоид барои соҳибкории истеҳсолӣ, коркарди пурраи ашёи хоми ватаниро мунтазам таъмин намоянд.